Компания 52 Вавилон сомон, Мобайл, 68 ноҳияи грамм. Рашт. Еще абонент будет? Эй, покупать будете? Да, 300 Тут еще гигабайт. один абонент, 1000 мегабайт хочет купить. 300. А, за Номер написать, да? 300 или 1000? 1000 мегабайт за 35 рублей. Сейчас я его номер вам отправлю, подключите. Можно с мегабайта посмотреть? Вавилони ноҳияи Рашт, яъне Ғарм. Номер тебе где? Дидем, 988 68 26 20. Дар инҷо навистагия, ки 3000 мегабайт 51 сомон. Мад чи ба 35 сом 1000 мегабайт? Инҷа 3000. А, Вы на 35. камеру снимаете? Не вас снимаю. Ну, я поняла. Я себя снимаю. Короче, 3000 мегабайт 51 сомон. 250 мегабайт 10 сомон. 500 мегабайт 10 сомон. 500 мегабайт гирем, бас неста? Это зависит от вас. 10 сомон ё 20 сомон? 10 сомон через кай 20 сомон шкадага. Не, написано, да. 1000 мегабайташ 35 сомон. 3000 мегабайташ 65 сомон. 6000 мегабайташ 99 сомон. 1000 мегабайташ 160 сомон. 20 000 мегабайташ 300 сомон. Ба ҳамин Вавилона кор мекунем, бачаҳо. 30 000-аш 400 сомон. Инҷа безлимит неста. Безлимит надорем, а? Безлимит не дорем. Чӣ? Фақат шабона мегирем безлимит. Шав хов надорем, мардум. Чанд сомон безлимит? Бывает специально барои интернет сим-карта, тот салон абонентская плата бомоноша. 1000 мегабайт дода мешава, шабона бепулам. Лучше ҳами 35 сом намегирем, 1000 мегабайт буда, шав хов мерем, рӯз кор мекунем. Чӣ гуфтем? Саломат бошем. Баъди.